ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, ин барномаи тиловати ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. дар студия бо шумо ёру Муҳаммад Самадов. мунтазам баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат мебошад. дар асоси тасмимҳои мушаххас аз ҷониби ҳукумати мамлакат пешрафти устувори минбаъдаи иҷтимоию иқтисодии кишвар нигоҳ дошта шуда, соли 2023 суръати рушди иқтисодӣ дар сатҳи на кам аз 8% таъмин хоҳад шуд. бо дар назардошти ин, соли 2023 даромади умумии пулии аҳолӣ 15% афзоиш ёфта ба 100 миллиард сомонӣ баробар мегардад. ҳадафҳои мазкур бояд таваҷҷӯҳи асосӣ бар рушди босуботи соҳаҳои иқтисоди миллӣ, пешгирӣ кардани таъсири хавфҳои эҳтимолӣ, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои кории нав, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, тақвияти содирот, ташаккули иқтисоди сабз, рақамикунонии бахшҳои иқтисодиёт, инкишофи нерӯи инсонӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои иҷтимоӣ татбиқ мешаванд. дар солҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду ба истифода додани иншооти нав, рушду пешрафти ноҳияи Рӯшонро таъмин ва беҳтаршавии сатҳи зиндагии мардум мусоидат кард. давоми 5 соли оянда дар ин ноҳияи вилояти Бадахшон 150 иншооти нав сохта ба истифода дода мешавад. Наврӯзшоҳи Азизулло аз ноҳияи Рӯшон гузориш медиҳад. танҳо соли 2022 дар ноҳияи Рӯшон 36 иншоот сохта ба истифода дода шудааст, ки аз ин се тоашон коргоҳу корхонаҳои саноатӣ мебошад. истиқлолияти давлатӣ ва дастгириҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон созандагиҳоро дар ин ноҳияи мамлакат таҳким бахшидааст. айни замон дар ноҳияи Рӯшон сохтмони 40 иншоот ҷараён дорад, ки ин ҷиҳати ба талаботи замон мутобиқ шудани хизматрасониҳои иҷтимоӣ, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва рушди иқтисодиёт мусоидат мекунад. дар маҷмӯъ то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшони вилояти Бадахшон 150 иншоот ба истифода дода мешавад. ҳадафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути бунёду ба истифода додани биноҳои нави таъиноташ гуногун ба беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии мардум равона карда шудааст. симъои ноҳият ба куллӣ тағйир ёфт ва имрӯз мо бо шарофати ҳамин марди хирад, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фазои сулҳу субот кор ва фаъолият намуда истодаем ва мо сокинони ноҳияи Рӯшон ҳазорон ташаккур мегӯем, ки имрӯз мо дар чунин сулҳу оромӣ кор ва фаъолият ва зиндагӣ карда истодаем. айни замон дар заминаи дастгириҳои доимии роҳбари давлат омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Рӯшон бо истифода аз тамоми имконият ҷараён дорад. давоми 5 сол дар ноҳия 19 коргоҳу корхонаи саноатӣ, 4 иншооти соҳаи тандурустӣ, 15 иншооти соҳаи варзиш, 4 иншооти фарҳангӣ, 6 иншооти хизматрасонӣ ва дигар намуди биноҳо ба истифода дода мешавад. фароҳам овардани шароит барои таҳсил муваффақияти ҷавононро дар самту соҳаҳои гуногун афзун гардонид. нақшаҳои оянда мушаххасанд ва дар ҳамин замина сокинони ноҳияи Рӯшон аз имкони беҳтар барои кору хизматрасонӣ баҳравар мешаванд. дар аввал мехостам ҳамчун иштироккунандаи озмуни ҷумҳуравии фуруғҳисоби донои китоб аст миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам, ки барои мо хонандагон чунин озмунҳоро баргузор менамоянд, ки мо метавонем ширкат варзида дониш худро санҷем. баъдан ман дар ҳамин мактаб интернат тӯли 2 сол аст ки таҳсил мекунам. дар ин ҷо тамоми шароитҳо баҳри мо муайён шуданд. бо хӯроки 3 вақта таъмин мебошем ва инчунин дигар мактаби интернати мо аз тамоми шароитҳои озирзамон бархурдор мебошад. ояндаи насли наврас аз соҳаи маориф вобастагӣ дорад. бунёди бинои нави шӯъбаи маориф ва муассисаҳои нави таълимӣ насли навразро аз шароити муосир барои омӯзиш баҳравар гардонид. дар идомаи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшон 12 иншооти дигари соҳаи маориф ба истифода дода мешавад. раванди созандагиҳо ҳавасмандии омӯзгоронро барои таълиму тарбияи насли наврас дучанд гардонидааст. غمخواری پیوسته پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در حق ساحه معارف ما
ما آموزگاران را وادار می سازد که در تعلیم و تربیه نسل نورس سعی و تلاش بیشتر به خرج داده وارثان ارزنده ملت و دولتمان را به کمال رسانیم. ما پیش در مکتب کهنه با خوانندگان کار می کردیم. حاضر بینید مکتب ما رو چه خیلی زیبا و همه شرایط ها در مکتب نو ما مهیا کرده شده است و این به شوق و هوس خوانندگان بسیار تاثیر مثبت رسانده است و ها هم در برابر همین شرایط ها با یک تیاری به درس ها حاضر می شوند. مکتب ما را نو کشادند. ما خوانندگان شادیم که در این مکتب زمانوی تحصیل کرده استیم. آینده مقصد دارم که زیادتر کتاب ها را زیادتر دانش بگیرم و باز در آزمون های زیاد اشتراک کرده سزاوار جای نمایان گردم. ساکنان ناحیه روشن ولایت مختار کوهستان بدخشان رشد بخش‌های گوناگون را با شرافت استقلالیت دولتی و دستگیری‌های دائمی راهبر دولت مربوط می‌دانند. با نظرداشت همین احساس بلند خودشناسی و خودآگاهی و حفظ دستاوردهای سالهای صاحب استقلالی برای آینده درخشان وطن مهم ارزیابی می‌گردد. کارهای سازندگی و بنیادکاری در دایره مرحله نوی رشد ولایت تحکیم بخشیده شد. در همین زمینه با بنیاد و با استفاده دادن انشاءات نو خدمترسانی ها در سمت و ساحه های گوناگون با طلبات زمان کنونی مطابق گردانیده می شود. استقلالیت این یک منبع بزرگ است برای تمام خلق تاجیک. در دوره استقلالیت ناحیه روشن تمام سیمای خود را دیگر کرد. دوستی یگانگی حفظ استقلالیت ما را بیشتر موفق می گرداند. کارهای سازندگی و بنیادکاری در دایره مرحله نوی رشد ولایت تحکیم بخشیده شد. در همین زمینه با بنیاد و با استفاده دادن انشاءات نو خدمترسانی ها در سمت و ساحه های گوناگون با طلبات زمان کنونی مطابق گردانیده می شود. ساکنان به جایهای نوی کاری فرا گرفته می شوند و سطح زندگی مردم در ناحیه روشن باز هم بهتر گردانیده می شود. نوروسیاه عزیزالله، امیدیار، فروخی خیرالله، ناحیه روشن، اخبار. терроризм ва экстремизм ҳамчун вабои аср ба амнияти ҷаҳон ва ҳар сокини сайёра таҳдид карда барои башарият хатари ҷиддӣ дорад. дар ин раванд ҳифзи истиқлолияту озодӣ, сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, қарзи шаҳрвандӣ ва вазифаи ҳар як сокини ватандӯсту хештаншинос ба ҳисоб меравад. ҷумҳурии тоҷикистон дар радифи дигар кишварҳои ҷаҳон бо ин зуҳуроти номатлуб мубориза бурда талош менамояд, то ки аз паёмади ногувори ин гуна амалҳо ҷилавгирӣ намояд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Иброҳим Назруллозода. ҷумҳурии тоҷикистон барои таҳкими пояҳои истиқлолияти давлатӣ, пойдории ваҳдати миллӣ ва таъмини суботи комил барои пешгирӣ аз байн бурдан ва несту нобуд кардани омилҳои манфии сиёсии ҷомеаи имрӯза, махсусан терроризму экстремизм, пайваста тадбирҳои муассир амалӣ менамояд. дар ҷаҳони муосир равандҳо ва зуҳуроте мавҷуданд, ки на танҳо ба як кишвар ва ё минтақа, балки ба тамоми кишварҳои ҷаҳон ва дар маҷмӯъ ба кулли мардумони сайёра таҳдид мекунанд. яке аз чунин зуҳуроти номатлуб, ки хатари минтақавию байналмилалиро ба бор оварда дар ҳама минтақаҳои олам тамоюли паҳншавиро дорад, терроризм ва экстремизм мебошад, ки боиси таваҷҷӯҳи ҳаматарафаи созмону ташкилотҳои байналмилалӣ ва давлатҳои ҷаҳон гардидааст. ҳарчанд падидаҳои ҷойдошта мавҷуди ин аср нестанд, вале дар баробари асли нав симои навро ба худ гирифта, моҳияти онҳо шакли муташаккилтару мураккаби зоҳиршавиро пайдо кардааст. таъссубгароӣ, ифротгароӣ, гаравиш ба гурӯҳи ифротӣ ин як зуҳуроти ё як падидаи номатлуби ҷомеаи муосир аст. ҳарчанд ки барои ифротгароии ҷавонон маҷмӯи омилҳои гуногун мусоидат мекунанд, лекин ҳама ин омилҳои иқтисодии сиёсӣ вобастагӣ доранд. агар шумо мушоҳида карда бошед, аксарияти ҷавононе ки ба гурӯҳи ифротӣ пайвастаанд ба доми тарғибгарони гурӯҳи ифротӣ дохил мешаванд. роҳи асосии пешгирии ҷавонон барои воридшавӣ ё шомилшавӣ ба гурӯҳи ифротгароӣ ин пеш аз ҳама баланд бардоштани тафаккури илмии онҳо мебошад. имрӯз ва дар оянда низ терроризм ва экстремизм ҳамчун хавфноктарин таҳдидҳо барои инсоният ва ҷомеаи умумибашарӣ боқӣ монда, бо истифода аз технологияи муосир, ки бо суръат рушд намуда истодааст, тарзу усулҳои нави истифодабариро ба худ касб мекунад.
терроризм худ падидаи номатлуби ҷомеаи навин буда фаҳмиши он дар содир кардани ҷиноятҳои вазнин аз қабили қатлу куштори инсон ба гаравгон гирифтани одамон тарконидани иншоотҳои гуногуни истеҳсолӣ ва маишиву фароғатӣ рабудани воситаҳои гуногуни нақлиётӣ ва амсоли ин дониста мешавад. Экстремизм бошад хислати ҷудоихоҳӣ, ифротгароӣ ва иғвоангезиро доро буда бо терроризм алоқаи ногусастанӣ дорад. бо тавзеҳи дигар мақсад ва оқибати экстремизм ин терроризм аст, вале дар умум чунин баҳогузорӣ мебояд намуд ки ҳар ду ба истилоҳ комилан хатари калони парокандагиву бесарусомониро доро буда оқибати басо нанговар доранд. баъзе афроде ки ба гурӯҳи ифротӣ ворид мешаванд албатта тафаккури комили илмӣ надоранд. ҳолатеро мушоҳида накардам ки ягон нафар мисол аз рӯи ягон ақидаи сиёсӣ ёки ақидаҳои дигари маънавӣ ба ҳамин гурӯҳи ифротӣ шомил шуда бошад. албатта ҳастанд ҳолатҳое ки барои маблағи муайян барои манфиатҳои иқтисодӣ ба ин гурӯҳи ифротӣ шомил мешаванд. барои ҳамин бояд ки дар ҷавонон пеш аз ҳама аввал ин ки донишҳои илмиро ташаккул додан лозим аст, баъдан онҳо бояд ки аз асли хабардор бошанд. ҳар фарди соҳибшуъур ва бо маърифати ҷомеа, махсусан ҷавононро ки қисми асосии ҷамъиятро ташкил медиҳанд, месазад ба ин афкори барғалати чеҳраҳои сиёсии ноаён фирефта нашаванд. дар ҷустуҷӯи омӯзиш аз барнамоӣ ва ғанигардонии маърифати ахлоқӣ, ҳуқуқӣ ва сиёсии хеш бошанд, то дар таҳкими суботи комили сиёсии тоҷикистони азиз поягузор бошанд. чунки суботу амнияти тоҷикистон, устувории ҷойгоҳи тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ ва амнияту осудагии марзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳар яки мо арзиши муҳим ва калидӣ доранд.